банда Гадомат Зулфиев, доцент кафедраи адабиёти тоҷик ва журналистикаи донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи устоди Рӯдакӣ баромади пурмуҳтаво ва саривақтии Давлатзод Ҳаким Алишӣ, вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ноҳияи Даврвоз ҳавзаи Чилро комилан дастгирӣ менамоям. Чаро ки дар воқеъ имрӯз барои мо сокинони ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистон мояи нанг аст ки гурӯҳе аз аъмол ва рафтори ҷиноятпешагон дастгирӣ мекунанд ва даст ба бетартибию бенизомӣ дар ҳудуди қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, махсусан маркази он шаҳри Хоруғ мезананд. барои мардуми огоҳ равшан аст ки халқи тоҷик, мардуми сулҳхоҳу ваҳдатофари тоҷик ҳамеша аз қаъри таърих то имрӯз ҷонибдори оромӣ, сулҳ, субот ва осоиштагӣ буданд. ин як гурӯҳи нохалафе ки имрӯз дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон арзи ҳастӣ доранд. вақти он расидааст ки ҷои ҳамаи он кинаву адоват ва он худсариву қонуншиканиҳо рӯ ба қонун, рӯ ба арзишҳои волои инсонӣ оварда ватани азизу маҳбуби моро ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ обрӯ ва эътибораш рӯ ба афзоиш аст, ҷонибдори ин бошанд, на ин ки даст ба қонунвайронкуниву бетартибию худсарӣ зананд ки ба шараф ва обрӯву эътибори давлати тоза истиқлоли мо як доғи сиёҳ ворид мекунанд. барои ҳамин ман ҳамчун як ҷавон, ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистон аз кулли мардуми шарафманди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, махсусан ҷавонон ва он нафароне ки баъз амалҳои ношоиставу норавои ин гурӯҳи ҷиноятпеша ҷонибдорӣ мекунанд, даъват ба амал меорам ки пеш аз ҳама ба қадри озодӣ, истиқлолият, субот ва ваҳдати сартосарии Тоҷикистон расанд ва арзишҳои волои конститутсиониро аз ҳар гуна манфиатҳои гурӯҳиву дигару дигар боло гузоранд.